ассалому алейкум дустон хушомадем ба шабакаи мо дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони мма гап мезанем моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед мобошад наворро оғоз мекунем шахсоне ки аз москва ва коио хоҳиши гузаштани граниа дошта бошен пас мо ба шумо одамони ба боварӣ акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавадкионроалти бурда меоранд мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо бароҳат бурда биёранд барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои даруэкран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва гранится гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скитка гирифтан хоҳен пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷе гап занен роҳи сафед дӯстон тобови ҷангвари вазни ним сабуки юсиф мавсар евлоев дар суханҳои дана вайт ки гуфт муҳорибаи мавсар аз ҳама муҳорибаи дилгирикунанда буд ҷавоб дод биёин суханҳои евлоевро гӯш мекунем ин суханҳои дана маро ранҷонд ӯ гуфт ки муҳорибаи мо аз ҳама муҳорибаи дилгирикунандаи ин турнир буд дар аввал ма гуфтаним ки ей дана ма ба онҷо барои туро хурсанд кардан нарафтум ин суханҳои дана маро ғазабнок кард чунки ма аз тамоми қувва ҷангидам ин муҳорибаи рангин ва зебо буд хуни бисёр эҳсосотҳои бисёр ҳар гуна ҳаракат муҳорибае ки одатан ба мухлисон писанд аст муҳорибаи хуб зидди рақиби хеле хуби сатҳи баланд ҳозир ма дар рейтинг дар ҷои панҷум қарор дорам ва шанси хуб дорам ки дар муҳорибаи навбатии худ барои камарбанд муҳориба гузаронам ма ба и чиз боварӣ дорум ва хеле наздикум дана медонад ки барои ин кор ӯ бояд ки ба ман пули калон диҳад ва шояд ки бо ин суханҳои худ ӯ ба ман пули кам дода нист лекин камарбандро ма мегирам ва онҳо бояд ки маро қабул кунанд гуфтааст еулоев ва дӯстон бояд гуфт ки айни замон чемпиони вазни нимсабуки юси александр волкановский аст ки ӯро рӯзи 17 феврал дар турнири юси 298 муҳриба зидди илия топурия интизор аст топови ҷангори вазни сабуки юc ҷасон геgи пеш аз муҳрибааш зидди maкс холвей ваъдаи калон дод ма 25 ғалаба ва 20 накаут дорум ин чизе ҳаст ки ма дар давоми тамоми карераи худ кардан мехоҳам аз ҳамин сабаб дар ин муҳриба низ ма накаuт кардан мехоҳам тони фергюсонро ба монанди макс холвей ягон кас фавран шикаст додагӣ набуд ма ӯро ба накаут раво накардум аммо ма ба ӯ чунон зарба зиёд задам ки ин муҳорибаро ман карданд ман ба шумо ваъда медиҳам ки ин муҳориба не балки ҷанги ҳақиқӣ мешавад агар ки ма ӯро банакавт равон накунам ба ӯ зарари калон расонида натавонам пас ӯ намеистад холуей дои мо ба пеш рафта фишор мекунад ва ин муҳориба муҳорибаи хеле вазнин шуда метавонад гуфтааст геҷи хотиррасон мекунем ки муҳориба байни ҷасон геҷи ва макс холвей рӯзи 14 апрел дар турнири uc-300 ба нақша гирифта шудааст ва ин муҳориба барои камарбанди бмф хоҳад шуд варзгари ҷавон ва бебохти тоҷик ҷангувари вазни сабуки юси нурулло алиев шаби гузашта дар сайфаи инстаграми худ порчаи аз наворҳои худро гузошта чунин суханҳо навишт ҳозир ман санҷишро гузашта истодаам аммо ба наздикӣ хеле ба қувват бармегардум иншоаллоҳ навиштааст алиев و باید قید کرد که این زمان نورولو علیف بعدی جراحی پو خود را برقرار کرده است است و احتمال است که نورولو تا بیستونی همین سال یا اینکه تیراموهی با اکتاگون برمی گردد ما باشد با او سلامتی و خود برقرار کنی زود ارزومنده ایم نو نماند که نورولو علیف در یوسی یک محوری با گزارونیده با قرار دی دوارو غلابا با دست وارده بود و بسیاری متخصیصان اویانده نورولو رو در یوسی درخشان میبینند در همین جا دوستان نوری ما با انجام میرسد فکر و اقیده ها تو ننویسید حتما در کنال ما ا нашавед то боздид хонаводу сарбаланд бошед